Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо ки дар шаҳри хуҷанд таи 2 рӯз идома дошт ба анҷом расид. аз байни беш аз 200 нафар дар 8 вазн 16 нафар беҳтаринҳо ба даври ниҳоӣ роҳ ёфта барои дарёфти унвони чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо байни наврасон дар соли ҷорӣ байни ҳам рақобат карданд. дар даври ниҳоии мусобиқа дар вазни 50 килограмм варзишгари вилояти хатлон меҳроҷуддин гадоев гӯштингири вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон абдуллои идибекро шикаст дода соҳиби ҷои якум шуд. дар вазни 55 килограмм лоиқ қутбуддинов варзишгари шаҳри душанбе муҳаммад раҷабов ҷудочии вилояти хатлонро мағлуб кард. варзишгари дигари шаҳри душанбе ёсин бобокалонов дар вазни 60 килограмм ҳарифи худ аз дастаи вилояти хатлон 2 Ильёс ҳакимовро мағлуб намуд. рақобати ворис назаров ва ҳабибулло нақибзода дар вазни 66 килограмм бо пирӯзии варзишгари шаҳри душанбе ворис назаров ба анҷом расид. дар вазни 73 килограмм варзишгари шаҳри душанбе хонандаи синфи даҳуми мактаби президентии пойтахти кишвар аминҷони абдуфайёз дар дидори ниҳоии ҳарифи худ варзишгари дигари шаҳри душанбе зикрулло шарифовро мағлуб намуда ба гирифтани унвони чемпиони тоҷикистон байни наврасон ноил шуд. дар вазни 73 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам, бо 5 ҳарифи худ ғолиб шудам. ман хеле ҳам хушҳолам ки имрӯз тавонистам чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон гардам ва имконият ба даст овардам ки дар мусобиқаҳои байналмилалии кишвари худро муаррифӣ кунам ва ман миннатдории худро ба федератсияи бӯшинги ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамчунин ба мухлисон, ба падарам ва ҳамаи он нафароне ки бо ман дар ин ҷо буданд ва маро тамошо карданд ба ҳама раҳмат ва сипоси беандоза мегӯям. ман дар оянда мехоҳам боз бисёртар машқ кунам ва таҷрибаи худро бисёртар кунам ки сазовори он бошам ки парчамбардори давлати худ бошам. дар вазнҳои 81, 90 ва беш аз 90 килограмм исмоил бурҳонов аз шаҳри душанбе, баҳоваддин сулаймонов аз вилояти суғ, фараҳманди фараҳманд варзишгари толори варзишии устопирён ҳарифони худ ҷаҳонгир норов, охун охунзода ва абдусамад ҷумъазодаро шикаст дода ба зинаҳои аввал баромаданд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки ҳоло шуда гузашт мақоми дуюмро ишғол кардам ва дар оянда кӯшиш мекунам ки дар чемпионати осиё ва чемпионати ҷаҳон мақомҳои намоёнро гирифта парчами тоҷикистонро баланд бардорам. ба ғолибони ҷоизадорони ин чорабинии варзишӣ медалу ифтихорномаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, тӯҳфаҳои хотиравии раиси вилояти суғд ва ҷоизаю маблағҳои пулии федератсияи ҷудои мамлакат супорида шуданд. ду ҷоизадори мақоми сеюм соҳиби 2000 сомонӣ, ҷоизадорони мақоми дуюм соҳиби 3000 сомонӣ ва ғолибони мусобиқа соҳиби як телевизори ранга ва 1000 сомонӣ гардиданд. барои дастгирии варзишгарон ва дар сатҳи баланд роҳандозӣ намудани ин чорабинии варзишӣ ба раиси вилояти суғд раҷабой аҳмадзода ҷоиза ва нишони фахрии федератсияи ҷудои мамлакат тақдим карда шуд. ғолибони ҷоизадорони чемпионати мазкур ба ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон шомил гардиданд ва мин баъд ба машқҳои дастаҷамъона фаро гирифта шуда дар мусобиқаҳои байналхалқию ҷаҳонӣ кишвари азизи моро муаррифӣ менамоянд.